Салому алейкум, бародарои азиз. Хостем як хушхабари дига ҳаматона бугум, бародарои азиз. Ана дар шаҳри Москва, ана ҳиҷомаи Қори Мусо да, бародарои, аксияи бениҳоят, бениҳоят калон. Боз нигоҳ кунед, ки чӣ дохил меша, бародарои азиз. Бочка медроем, ман парадози бочкаро мемонам. Бочка медрои, баъди бочка ана душ мекунӣ, сода душ мекунӣ, баъди душ ана массаж мекуна, баъди массаж боша ҳиҷома банка мекунӣ, масалан, хунта мегирад, бо болои и як китоби Қуръон подарка тон мекунад. Бародарои азиз, ҳамаш 2000 рубл мешавад. Ҷое ки ҳамин ҳиҷома аст, дар шаҳри Москва, бародарои азиз, метро проспект Мир, линии 6 боша, агар вақти ду меброи, бародарои азиз, улица Шепкина, дом 47, страна 1. Бародарои азиз, бо дар экран ман ҳамаш адресшон менависам. Марҳамат, бародар, аксия калон рафтаистай. Касе ки метавонед, марҳамат, ҳам ҳиҷома мекунед, ҳам китоби Қуръон подарка тон мешавад, бародари азиз. Баъд ногуфта намонад, бародари азиз, дар иҷа ҳам ҷинхонӣ ҳастад. Касое ки, мақсад, ягон тарс дорен, ягон чи дорен, бисёр савол медиҳад, ки ягон мулло, ягон қор, бисёр мара савол медоден ё дар комментариҳо менависен, ки ҳамин хеле чизо реклама ки дар ин пара менависам. Мақсад, қори ҷинхон хитон метавонед занг бизанед, кадом вақти, мақсад, мегатон биёед, марҳамат. На ҳам қорӣ ҳастад дар иҷа, мақсад, 24 соат, ҳам ҷои ҳиҷома кор мекунам. Касое ки мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, ҳама вақт успеть кунед, ҳаракат кунед, ки аксия калона успеть кунед. Мо мегӯтон, китобҳои Қуръон бениҳоят бисёре ҳамҷада, чанд қайбгоҳ аст, китобо нишон, чанд қайбгоҳ аст, бениҳоят мераса. Ва ин чунин доруҳо ҳаст, бародарои азиз, любой намуди дору барои хунукӣ, простатит, барои мӯи сар, риш, хулоса, чӣ намуди дору мегӯй, ҳамҷа вақти ҳиҷомаи тоҷикон ҳиҷома менависам, ҳамҷода ҳаст. Бародарои азиз, занг бизанем, бо маълумоти пурра бигирем. Боқӣ Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Дастгирия фаромӯш накунед, ҳамун подписаться, лайк, чизе ҳаст, бимонад. Худо нигаҳбон, салому алейкум, бародарои азиз. Айни ҳол Домодедово ҳастем. Касое дар билет дар кораи ба тамоми дунё, фарқият нестай, номерои дар поён будагӣ, номерои хидмат, ватсап ҳам дорам, номерои обычный ман кор мекунад. Занг бизанед, билетҳои электронӣ ҳастай.